салом бинандагони хабартиҷӣ, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. имрӯз 18 октябри соли 2019 аз қатли сароянда ва бастакории номии тоҷик шодравон Кароматуллои Қурбон 27 сол сипарӣ мегардад. 27 соли пеш, 18 октябри соли 1992, Кароматуллои Қурбон барои ширкат дар тӯи арӯсӣ ба ёвон рафт. базми гарму зебое, ки то соати 16:00 рӯзӣ давом кард, бо фоҷиаи мудҳиш анҷом ёфт. Кароматулло яке аз қурбониёни ҷангии шаҳрвандии Тоҷикистон шуд. ӯ аз дасти кумандон восит дар ноҳияи ёвон ба қатл расонида мешавад. Зиндагиномаи Кароматуллои Қурбон. Кароматулло Қурбонов 29 ноябри соли 1961 дар шаҳри Кӯлоб ба дунё омадааст. Кароматулло аз хурдӣ ба мусиқӣ шавқу ҳавас дошт. ӯ нахустин сурудҳои худро дар авони мактабӣ суруда буд. пас аз хатми мактаби миёна ба Донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ба шӯъбаи мусиқӣ ва суруд дохил гардида, онро бо муваффақият хатм намуд. эҷодиёти Кароматуллои Қурбон аз дастаи ҳунарии Соғдиён бо овозхони ҷавон Исматулло Холов ибтидо гирифтааст. баъди пайдо намудани шӯҳрат, ӯро ба оркестри эстрадии Гулшан и назди телевизиони Тоҷикистон даъват намуданд. шоир Ҳабибулло Нозирӣ дар хотироташ мегӯяд, ки сурудҳои шаҳрии боронӣ «Андак андак», «Рақс бикун», «Зиндагӣ», «Бишнав ки аз бунёди ман» ҳамагӣ 17 суруд дар иҷрои Кароматуллои Қурбон маҳсули эҷодии якҷоя онҳост. ҳунарнамоиҳои Кароматуллои Қурбонов дар телевизиону радиои ватанӣ бисёр намоён буд ва мардум сурудҳои ин санъаткорро бо ишқу муҳаббати беандоза гӯш мекарданд. ӯ дар баробари забони тоҷикӣ ба забонҳои русиву ҳиндӣ низ бо эҳсосоти пур аз муҳаббат месароид. Кароматулло ба баъзе давлатҳои дунё, аз ҷумла кишварҳои Шарқи наздик, кишварҳои собиқи шӯравӣ, сафарҳои ҳунарӣ низ анҷом дода, шӯҳрати санъатии тоҷикро боло бардошт. Кароматулло Қурбонов тавонист тӯли умри кӯтоҳаш беш аз 7 албоми сурудҳои худро сабт намояд, ки аз 76 тарона иборат мебошад. сурудҳои «Лаъли лабони ман биё», «Турки камонарамрӯ», «Санги мазорам» аз ҷумла беҳтарин сурудҳои Ҳофиз буда, солҳост ки дар забону дили мардум боқӣ монданд ва худи Кароматулло ниҳоят шӯҳратманд карданд. сурудҳои Кароматулло бо мавзӯъҳои ишқу муҳаббат, модар ватан ва вафси зиндагӣ бахшида шуданд. ҳамагӣ 76 суруди Кароматуллои Қурбон хубу беҳтарин ва бо мазмуну рӯҳнавозанд. сурудҳои «Борони баҳор», «Ман агар мастам», «Ту ҳам ёди бикун аз ман», «Сабзак лаби ҷӯ», «Дигар марав», «Бо ман мемон», «Шаби ошиқони бедил», «Бо дили дарьё нишинам», «Чӣ дидаму чӣ дидам», «Бишнав ки аз бунёди ман», «Турки камонабрӯ», «Андак андак», «Рақс бикун ҷоно», «Танҳо шудам», «Санги мазорам» ва «Хайрбод» то ҳол вирди забони ҳаводони ҳунарии асили Кароматуллои Қурбон мебошанд. замони аз байн рафтани Кароматуллои Қурбон, сароянда соҳиби 3 фарзанд, 2 писар ва 1 духтар буд. фарзандони шодравон ҳанӯз кӯдак буданд, ки аз меҳри падарӣ маҳрум монданд. ба нақли дӯстони наздикии хонавода, Кароматулло дар баробарии серкор будан доим ҳушу гӯшаш ба фарзандонаш будааст.
наву нав ва фарзандон аз дидори ҳамдигар сер ношуда монданд. имрӯз писари бузурги кароматулло муҳаммадрофеъ ва духтараш нозия роҳи ҳунарӣ интихоб карданд, ки онҳо бо бозхонии суратҳои падар чандин бор